افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. салом бачаҳои азиз, имрӯз ман ба шумо афсонаи бедона ва рӯбоҳро мехонам. ин афсона аз халқи тоҷик. инак омода ҳастед? буд набуд, рӯбоҳе буд. ҳарису макор буд он рӯбоҳ. аз саҳар то шаб ба кӯҳу дашт аспаи сайд мегашт. рӯбоҳ боре бедонаеро дид ки аз олам бехабару дона чида мехӯрд. номаълум аз пасаш наздик шуду зуд вайро дошта гирифт. бедонаи бечора дар чанголи рӯбоҳ шах шуда монду. баъд худро ба даст гирифта гуфт: ту маро махӯр, эй рӯбоҳ, намебинӣ ман ҳоло тамоман хароб, гӯштам ҳам бемазза? рӯбоҳ ин гапро шунида гуфт: ту чӣ мегӯӣ? ман чанд рӯз шудааст ки ҳеҷ чиз нахӯрдам. ҳолам бад. ҳозир агар туро нахӯрам, аз гуруснагӣ мемурам. хуб, гуфт бедона, ту аз ду сар бо гӯшти ман сер намешавӣ. каме гӯшт дар байни дандонҳоят мемонаду халос. хайр, ман чӣ бояд кунам? пурсид рӯбоҳ. мебинӣ як зан меравад, гуфт бедона. вай ба саҳро ба шавҳараш хӯрок мебарад. маро сар деҳ, бин ман чӣ кор мекунам. дар воқеъ он зан табақ ба сар рӯи саҳро мерафт. рӯбоҳ ӯро дида бедонаро сар дод. бедона парида рафта дар пеши роҳи зан нишасту хиромида пеш рафтан гирифт. худо дод, дошта мегирам, гуфт зан. табақро ба замин монд ва аз паси бедона давид. фурсат ғанимат. рӯбоҳ рафта рӯи табақро кушода хӯрокро пок покиза хӯрд ва рӯи табақро пӯшида гурехта рафт. аз паси вай бедона ҳам парида рафт. хуш, сер шудӣ? пурсид бедона. сер нашудам, ҷавоб дод рӯбоҳ. зан ноумед шуда омаду табақро бардошта ба болои сараш монда пеши шавҳараш рафт. шавҳараш аз сари ӯ табақро гирифта кушода дид ки холӣ. ин чӣ гап? пурсид ӯ ҳайрон шуда. зан чӣ гуфтанашро намедонист. мард занашро сарзаниш кард. зан бо чашмони гирён ба хонааш рафт. шавҳараш ки гурусна буд, аз пушти ӯ равон шуд. рӯбоҳу бедона ба деҳа омада ба боми хонаи он зану шавҳар баромаданд. аз мӯрӣ ба дарун нигоҳ карданд. марду зан пеши оташдон нишаста ҷанҷол мекарданд. бедона ба рӯбоҳ: ин ҷо мунтазир бош, гуфту парида ба даруни хона даромад. зан бедонаро дида саросема ба шавҳараш гуфт: ана ҳамин бедона маро фиреб кард. дарро пӯшед, вайро медорем. мард дарро пӯшид. бедона ба кунҷи хона парида рафта дар рӯи курпача нишаст. исто, гуфт мард, ман ҳозир ҷазояшро медиҳам. мард кафшашро гирифта ба сӯи бедона партофт. бедона парида омаду ба сари дег нишаст. дег пур аз хӯрок буд. зан чумча, мард як чӯбро гирифта ҳарду аз паси бедона давиданд. бедона якбора аз мӯрӣ баромаду парида рафт. зану шӯй ба ҳавлӣ баромаданд. ҳамин вақт рӯбоҳ ба хона даромаду дегро холӣ кард. баъд вай ба берун баромада хуб хандида ба бедона гуфт:
як дек хӯрок хӯрдам, вале сер нашудам. боз хӯрок пайдо кун. агар сустӣ кунӣ, худатро мехӯрам. бедона ҳайрон шуд ва фикр кард, ки аз ин рӯбоҳи макор чӣ хел халос шавад. метавонад ҳозир парида равад, лекин рӯбоҳ ӯро боз пайдо мекунад ва ин дафъа ҳатман мехӯрад. ҳамин вақт дар кӯчаи деҳа ду саг пайдо шуд. бедона худро ба онҳо нишон дод. сагҳо бедонаро доштанӣ шуданд. бедона фаррос зада ба тарафи рӯбоҳ парида рафт. сагҳо рӯбоҳро дида аз пасаш давиданд. рӯбоҳ тарсид, гурехта рафту ба даруни ғор даромада пинҳон шуд. сагҳо ба деҳа баргаштанд, аммо рӯбоҳ ҷуръат намекард, ки аз ғор ба берун барояд. бедона дар боғчае кадуи хушки дарунхолиро ёфта ба лаби ғор ғелонда овард. каду тақар-туқур садо медод. рӯбоҳ тарсида дарунтар рафт. пойҳояш суст шуданд. аз миён хеле вақт гузашт, вале тамоми умр дар ғор пинҳон шуданаш мумкин набуд. бинобар ин тарсону ларзон аз ғор ба берун баромада, кадуи кафидаеро дид, ки тухми хушкаш чор тараф чошу пош шуда буд. ту ноинсоф маро тарсондӣ, гуфт рӯбоҳ. ман туро дар об ғарқ мекунам. рӯбоҳ сарашро ба даруни каду даровард. ба пеши дарьё рафта ба об андохт. каду аз об пур шуд, фурӯ рафт ва рӯбоҳро ба худ кашида бурд. бедона ки ин ҳолро аз дур тамошо мекард, шодӣ карда парида рафт. бачаҳои азиз, ин буд афсонаи бедона ва рӯбоҳ. дар ин ҷо афсонаи мо ба поён мерасад. ба ҳамаи шумоён хоби хушро таманно дорем. хайр, бачаҳои азиз, то вохирии оянда. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. خوابتون شیرین برام